ассалому алайкум модарони азиз ва хоҳарони гироми қадр. шуморо ба форорасии 8 март ки ҳамасола ин ид ҷашн гирифта мешавад, яъне иди байналхалқӣ бо унвон аст, табрику тансият гуфта бароятон саодатмандӣ, саломатӣ бардавом, умри дарози пурбаракатро аз Парвардигори оламиён хоҳонам. бигузор то идҳои дигар хушҳол, хушбахт бошед ва ба ҷигарбандони худ дар ободии оила, ватан ва ҷойи кори худ фаъол бошед ва доим зинда бимонед. модар ягона шахсест меҳрубон, мушфиқ, мӯътабар, ғамхор ва ғамгусор аст. танҳо модар аст ки барои фарзанд ва осоиштагии оила ба ҳама гуна дард, ғам, дуруштӣ ва сахтиҳои зиндагӣ таҳаммул мекунад ва дар иваз аз чизе умедвор намешавад. меҳри модар бузургтарин аз бузургтаринҳои рӯи олам аст. модар қурбони вуҷудат ки вуҷудам зи вуҷудат ба вуҷуд омадааст. дар охир гуфтаниам ки иди саидат модар, оғози навбаҳорон, оғози хандаи гул бо гирьяҳои борон. табрику орзуҳоям дар ҷашни ту ҳамин аст, поянда бошӣ чун кӯҳ, ҷори ту обшорон. иди касбиятон ва иди баҳор муборак бошад бонувони азиз.